Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров, канали Юрист CJ. Шахсое ки дар канали ман обуна шидагӣ нестанд, ҳатман дар канали ман обуна шавен. Аз ҳама қонунҳои ҷумҳурии Тоҷикистон, аз ҳама ҳуқуқу озодиҳои шаҳрвандон, аз ҳама хабарҳои муҳим бохабар мешен. Ва инак видеои имрӯзаи мо саволое ки ба мо пешкаш кардагӣ буданд, ба ана ҳамон саволҳо ҷавоб мегардонем. Мо ҳозир сар мекунем хондани комментарияҳоро. Лил Про навистааст: ака мегӯям бояд дар Москва бо Айсар патент мекунанд, рост аст? Илтимос ҷавоб диҳед. Оиди ягон маълумот надорам бародари азиз. Азиз навистааст: ассалому алайкум е бародар, изо намекашӣ ту дар ссилка мегӯӣ регистратсия кун, ҳамин кори тай мегӯе ай ба бидон. Бародари азиз, аввалан ки ма ҳамун ссилкае ки гуфтам вай ссилка закрепит кардагӣ дар комментарияи ма ссилкаи инстаграмай. Ва ту ба фикрам фикр карде ки ма ссилкаи бисёр нафаро мемонанд қиморбозие. Ма ӯ ссилкара намондам ва ма ҳамкорӣ ба ҳамун ширкатҳои қиморбозиам надорам. Мегзарем ба саволи навбатӣ. нависад Тайлер: халқи бечора ай кормона мемра як хелаш ай гишнагӣ хела хуб мешуд пули коммуналкара манъ мекард, ин хела кори савоб ва ёрдам мешуд. Ба амри президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, яъне ба мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи салоҳияти президент омадагӣ. Дар моддаи 69 ва мутобиқи ана ҳамин модда рӯзи 5 июн президент фармони нав бировард ва чизере ки мақсад то як муддати муайян супоридани пулша манъ кард. Мо ай ҳамин видео як видео пештар ҳамаша фаҳмондагием бидорем тамошо кунем, ҳамҷода мефаҳмем бародарон. Нишона нависад: салом бародар, худованд қувватон ди, Аллоҳ нигаҳбонтон бошад. ҳазор раҳмати калон. Шуҳратҷон Кенҷаев нависад: брат, ягон хе ройгон нест. Шахсан падари худи ма касал шид, балницаи варзо бурдам, балницаи худмона балницада хунмона макидам, не ки ҳичи, ҳамаш бефоида. мутаассифона падармона аз даст додем дирӯз. Бародар, ҳар чизе ки дар қисмати мову шумо мешавад ба сабаби ҳар як чиз мешавад, яъне ки фавтидани падари шумо и дариҷа мақсад гунаҳгор на ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистонай ва на духтуру на балницаҳо. Ҳар як чиз сабаб мешавад ва одамизод аз дунё дар мегзара. Худовандо ки падари шуморо раҳмату мағфират кунад ва оиди ие ки ту гуфтаистай ягон чи ройгон нестай, и қарор нав биромад, яъне ки рӯзи 5 июн. Аз инҷа пас шахсое ки муроҷиат мекунанд ба беморхона оиди ана ҳамин гуна беморӣ, ҳама намуд табобаташ бепулай. Метавонед ягон намуд пул сарф накунед, масраф накунед. Агар ки пул талаб кардан, шикоят кунед ай болошон. Мегзарем ба саволи навбатӣ. Шаҳром Расулов нависад: касал кам шидесай дар ҷумҳурии Тоҷикистон? Хай иша худованд медонад, кам шава бо хубтар бо нақсад. Худованд худаш бародари азиз. Муҳиддин нависад: раҳмати Аллоҳ ака, мо миннатдорем аз новостиҳо. ҳазор раҳмати калон бародар. Фред ТВ нависад: ин ҳами галуччоҳо барои просмотр як рӯз меган билет мефурӯшанд, ди рӯз меган намефурӯшанд. Як чиза ма қайд карданим дар гапи ин ҳами одам ки ма ҳар видеое мекунам ё ки ҳар номе ки дар видео менависам, ма берун аз мавзун намемонам номи ҳамун видеора. ҳоло он ки бисёри анами тамошобино менависанд ки чӣ ба дар номи видео дихелӣ навистагӣ, не ки дар бораи дигар чӣ гап задисти. Мисол мегирем, агар ма 10 дақиқа видео кунам, номи ана ҳамун видеои ма ай ҳамун 10 дақиқаи гап задагим гирифта монда мешавад. барои ҳамин фикр мекунам ки дар инҷа ҳамин одаме ки комментарияро нависад, мафкура ва ақли худаш камтар буде. Мегзарем ба саволи навбатӣ. Фирӯз Наимов нависад: салом ака, нашод тӯй гап занем. Мумкинай кадан дар ҳамин ҳолати карантин? Ай кай мумкинай? Албатта ки мумкинай. Дар ҷумҳурии Тоҷикистон агар дар назар дошта бошӣ, мумкинай, лекин вақте ки ҳамун ҳуҷҷатгузорӣ кардан мерай барои мақсад ЗАГС кардан, да ту шарту шароити гузарондани туя мефаҳмонанд, яъне ки бо дар доираи оилаи худат. Мисол агар бигирем 100-200 нафар то одам даъват карда наметавонем, мумкин 15-20 одам даъват кунем. ана ҳаминам барои
пешгирӣ кардани саломатии мову шумое бародарон. Сафархон нависад: бародар срочно ҷавоб те, камазода границаҳо ҳуян. Агар мақсад фуроора дар назар дошта бошӣ ки дохили ҷумҳурӣ ягон намуд маҳсулот ворид кунанд ё ягон намуд бори дигар, албатта ки роҳ дода мешаванд. Саид нависад: сафорати Тоҷикистон лухтак, ҳеҷ кор намекунад, лишни ойлик мегиранд аз бюҷет. Алёна нависад: ҳамин сол ба фикрам ба пенсионерои руса кор кардан мегардем. Олим нависад: ака ҳами кай хабари аниқи Тоҷикистон Москва парвоз шид, хабардор кунед. Албатта иншааллоҳ ҳамин хабар шид, мо ба шумо пешкаш мекунем, видео мекунем. Насибаи ТВ нависад: салом алейкум акаҷон, дар канали ман подписатсия кунед, моро ҳам дастгирӣ кунед. Пешакӣ ҳазор раҳмат. Бидарен дар канали наи хоҳармон подписатсия кунед бародарон. Роҳила нависад: раҳмат барои огоҳӣ кардагитон мусофирора. Ҷумахон Маҳмудов нависад: акаи Сорбон салом, меган ҳар ҳафта рӯзи душанбе як рейс мерава, ростае ай Москва? Дар ягон ҷо ман ҳамин хабара надидам ё ки дар ягон ҷо нахондам. Ина бародаро, дар байни мардум гапҳое ҳастае ки ҳоло он ки шумо мара мегӯед ки дар бораи граница видео накун, дар бораи билет видео накун ё дар бораи дигар чӣ, одамое ҳастанд ки намедонанд, ҳамин чиза маълумот надоранд. Мо ба ҳамин хотир видео мекунем ва одамое ки маълумот доранд, хоҳиш мекунам надорен видеои маро тамошо накунед. Видеои ма барои ҳамон одамое ки ба анамихели советҳо ба анамихели ҷавобҳо муҳтоҷанд, ниёз доранд. Ана ҳамон шахсиятҳо тамошо кунанд, ба мо кифоя. Ошиқ наша эй дил нависад: салом бародар, номерота бинавис, равон кун. Рақамҳои Viber 501 33 86 33, танҳо дар Viber метавонӣ муроҷиат кунед. Муҳаммад Салим нависад: салом акаи Сорбон, ба аблава раҳӯй мешаванд октябр, ҳамира мегуфтӣ. Саволта хушрӯ нафаҳмидам. Ту дар назар дорӣ ки ай октябр аблава мешава ё ки намешава? Хай то вақта агар тинҷӣ ва амонӣ бошава, мақсад даъват ба хизмати ҳарбии тирамоҳӣ мешава ай моҳи ҳамун гуфтагии худат 1 октябр. Мерседес Опелов нависад: бародар, тӯйҳо имсол барпо мешаванд? Мо аллакай дар ин савол ҷавоб додем. Қодир Расулов нависад: акай илтимос ҷавоб тенай, Қазоқистон кай рафта мешавад, чӣ хел бирем Тоҷикистон? Якчанд рӯз пеш ба мо чандин бародарои муҳоҷир занг зада буданд, хоҳиш карданд, як видео ба навор гирифтанд, ана ҳамун ҷое ки ваё дар мондагӣ буданд ва хоҳиш карданд ки ҳамун видеоро мо дар шабакаи худмон пешкаш бигардонем, ки то коргарои ҳукумат мақсад бохабар бишаванд, ана ҳамонро бар бигардонанд. хушбахтона ҳамун шахсое ки видео равон кардагӣ буданд, айни ҳол ба фикрам ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон қарор дорам, барое ки ана ҳамун видеое ки мо гузоштем 1-2 рӯз ё 3 рӯз пасаш ана мақсад бо дар анамин шабакаҳои иҷтимоии интернетӣ нашр карданд ки 5 автобус аз границаи Қазоқистон муҳоҷирои дармондаро ба ҷумҳурии Тоҷикистон баргардониданд. Тот кто никто нависад: ассалому алейкум народ, ман мехоҳам ки ин комменти мара хонада дар видеош дар ин бора гап занад. Ман ҳозир дар Россия, ака бовар мекунед ё ки не, хӯрдан бас сум надорем, ранги ман нарои Тоҷикистон бисёр айда барам. Мо мехоҳем ки моро пешвои миллат аинҷо барад, бар ватани худ. Бародарои азиз, иншааллоҳ ҳамаш мешавад, сабр кунед. Шумо ҳамин қадар чиза фикр кунед ки чӣ хеле ки дар дигар давлатҳо нотинҷия ай сабаби ана ҳамин беморӣ, дар ҷумҳурии Тоҷикистон ҳам ҳамин хел нотинҷия вазъият, дар ҳамаи тамоми дунё нотинҷия вазъият. Танҳо мисол дар Федератсияи Россия нотинҷ нестае ки мақсад мо шумо норӯзигӣ баён кунем ки чиба моро ба ватан намеёранд. Дар ватанам вазъият нотинҷая бародаро, бемор зиёд шидестае рӯз то рӯз, мақсад чандин ҷойҳо маҳкаманд. Ба ҳамин сабаби бисёр паҳн нашиданаш ҳукумат, давлат то чени зуррасаш чораандешӣ карда ана шаҳрвандои худша ай дигар давлатҳо баргардонидестае. Ба ҳамин хотир хоҳиш мекунам бародаро, ҳар намуд гап нанависена, ҳар намуд фикрора дар калаи худтон ҷо накунед. Саадулло нависад: шукрона кунед бародаро, ҷаноби олӣ барои овардани халқаш ҳамавақт хизмат кардестае. Хай вазъият ҳозир нохуб аст, шумо ҳам бифаҳмед. Иншааллоҳ ҳамара мебаранд, фақат сабр кунед. Албатта иншааллоҳ ки ҳамара мебаранд.
ҳамин вазъият ки тинҷ амонӣ шид, границаҳо ки кушода шуданд, камтари дигар ки тинҷ шид, дар ин ҳамин айни нотинҷӣ то чени зуррас овардастиян одаморо. Иншааллоҳ ки бо тинҷтар шид, ҳамаро меёранд. Бо ногуфта намонем бародаро, чӣ хеле ки шумо дар вазъияти мушкил қарор доред. Дар ҷумҳурии Тоҷикистон ҳастанд ҳами хеле оилаҳое ки ҳозир нони хӯрдан надоранд дар ҳамин вазъият. Мисол мегирем, бозорҳоро маҳкам кардагиянд, сартарошхонаҳоро маҳкам кардагиянд, мойкаҳоро маҳкам кардагиянд, ҷоҳои дистфурӯширо маҳкам кардагиянд, бозорҳои калонро маҳкам кардагиянд. Мардум дар ҷумҳурии Тоҷикистон дар вазъияти хуб қарор надоранд. Мақсад шаҳрвандое ки дар дохили Тоҷикистонанд дар инҷа кайфу сафову маишат накардастиянд, ҳама дар ҳолати тангӣ қарор доранд. Ба ҳамин хотир танҳо назди Худо дуо кунем, сабр кунем бародаро. Салам мусулмани нависад додар ҳамин комментарияҳода ҷавоб наметӣ, илтимос маҳкам кун комментарията. Хай мардума сарсон нависа наки аки хафаам шава гапи ҳақ камтар вазн мезана. Бахшиш додар. Ягон ҷои хафагӣ нест акай ёки додар. Аз сабаби ҳамин хабарҳоро пешкаш кардан мо вақт наёфтастем ки ба саволҳо сари вақт ҷавоб диҳем. Барое ки ҳар рӯз як хабари нав оиди беморӣ, оиди граница, оиди билет, оиди дигар чиз мебирояд ва мо бояд ҳамун хабарҳоро пешкаш бикунем. Бояд пешкаш бикунем ки ҳастанд мардуме ки умуман маълумот надоранд. Бигзор дар 100 ҷода оиди ҳамун хабар гап задагӣ бошанд, ки ҳастанд чандин одамое ки дар ҳамун мавзӯъ хабардор шудагӣ нестанд. Мисол одамое ҳастанд ки то қадар канали ман интизоранд ҳамин хеле хабарҳоро. Ба ҳамин хотир мо аз пай ҳамин чизоем ҳозир бисёртар. Узри зиёд ки ба саволотон ҷавоб надода бошам. Агар Нурик МС нависае: бародаро, гапҳои иёву блогерову дигариё рост нест, ҳамаш барои лайку подписатсиянд. иёро бовар накунед, толика Аллоҳа бовар кунед. Сабр кунед, ҳамаш иншааллоҳ мешава. ҳамавақт Худоро аз дил берун накунед. Худованд ҳамаро ба муроду мақсадашон мерасонад. Ҳамавақт дар дилтон Худоро дошта бошед, ҳамаро ба орзуҳош мерасонад. Албатта бародар, дуруст қайд кардӣ. Ризқи ту дар дасти ман нестай ва ризқи марам дар дасти ту нестай, ки ту гуфтастай ё барои лайку подписатсиянд. Ризқи мара бародари азиз Худо метиҳад ва шуморам Худованд аз мушкилӣ осон мегардонад. На ман мушкилӣ мебарорум шуморо, на ягон блогери дигар. Ҳар чизе ки мақсад мешава дар зиндагии мо, мақсад Худованд ҳамуро барои мо мушкилимона осон мегардонад. Ба ҳамин хотир гапи турам қабул. Фарҳод Тиҷей нависад: салом, ҳамин одам вақти хонаи духтар рафта соат баромад ва 1 километр дур қапи зани ҳамиҷа ки гунаҳгор мебурад. Илтимос ҳамира зуд ҷавобша бурор. Ту дар инҷа қайд накардай ки ба чӣ мақсад хонаи духтар рафтаю ва дигар ҳолатҳо. Ва лекин фарқ надорад дар чӣ ҳолате ки набоша, мақсад зарар расондан ба саломатии инсон дар назди қонун ҳатман ҷавобгарии худша дорад. Мисол мегирем, моддаи 112 кодекси ҷиноятӣ омадагия дар бораи лату кӯб кардан. Дар ана ҳамин модда қисм ба қисм мақсад ҷудо кардагия зарар расондан ба саломатии инсон, зарари миёна, зарари сабук, зарари вазнин ё ки дигар чизо. Ана ҳамин чизоро қонун ба назар мегираву ҳамун шахсияте ки дар ҳамин амал алоқамандӣ дорад, ҳатман ба ҷавобгарӣ кашида мешавад. Ва ӯ ҳолатҳое ки вай хонаи ту даромаду хонаи духтар даромад, ин ҳолатҳоша бо айсари нав қонун ба назар мегираву агар ки аз тарафи вайам гунаҳгор боша, мақсад тура метавонӣ айболои вай шикоят бикунӣ. Ва дар ҳамин комментария чандин касои дигар навистагӣ буданд дар бораи моддаи 237 ки мақсад мо метавонем шикоят кунем ё ки ихе. Моддаи 237 кодекси ҷиноятӣ бародаро як чизтон мегӯм ки мақсад ҷабрдида надорад. Мисол мара комментария нависагиянд ки фалони корча зад, фалони ҷанг кард, ихе кард. Ҳамин фалони ки корча зад, вай аллакай дар моддаи 237 дохил мешавад. Яъне моддаи 237 қисми 2 қисми 3 қисми 3 дар бораи истифода бурдани предметҳои ба монанди силоҳ, корча, дигар чизҳо. Дар ин моддаи 237 ҳар ду тарафа ба ҷавобгарӣ мекашанд. Яъне ки ҷабрдида ҳеҷ ка намешавад. Мисол ту наметавонӣ ки бигӯй ман ҷабрдидаам, ҷинояткор танҳо як аст. ҳар ду парае ки ҷанг кардан, муноқиша кардан, ҳар душ ба ҷавобгарӣ кашида мешавад. Лекин шахсе ки осеб дидагия маҷрӯҳ шудагия, мисол ҷавобгарии вай дар ҳамин модда дар назди қонун камтар сабуктар аст.
мустафо нависад: салом алайкум бародар, кадом китобҳоро хонем, то ки қонуну қоидаҳои ватанмона донем ва ҳамчунин ҳуқуқҳои худро. Бародар, китобҳоро тавсия медодӣ, хеле шод мешудем. бештар китобҳои барои ҳуқуқҳои хита донистан китоби ҳуқуқи инсон хон ва баъд Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон, Кодекси ҷиноятӣ, Кодекси маъмурӣ, Кодекси оила, Кодекси гражданӣ ва боз дар инҷа бисёр китобҳо ҳастай. Мақсад ҳуқуқи римӣ ҳастай, ҳуқуқи олмон ҳастай, таърихи мамлакатҳои хориҷӣ ҳастай, назарияи давлат ва ҳуқуқ ҳастай. Инҷа агар номбар кунем бародаро, китобҳо беҳисобанд. Валекин ҳамин китобҳое ки ман гуфтам ақаллан 5-6 дастрас кун бихон, ё ки дар ин интернет пайдо кунам ёра бихон, боварӣ дорам ки хеле чизаро хидмат мекунӣ ва мефаҳмӣ. ҳоҷӣ Ансор нависад: салом Сорбон бародар, аз номи тамоми бародарони муҳоҷири Қазоқистон, ки хеле зиёд ҳастем, ба мақомоти Ҷумҳурии Тоҷикистон муроҷиат намоед, то ки ба мо кӯмак кунад барои ба хонаҳо баргаштан. Илтимос, аллакай мо муроҷиат кардем, як видео партофтем бародар. Абдуллоев нависад: границаҳо 15 июл аниқай иншаалло. хай худованд ки аниқ бошад, лекин ҳоло ягон намуд мақсад фармон ё ягон лоиҳа пешкаш шидагӣ нест барои кушодашавиш. Мақсад вазъият дар ҳар давлат ҳар гуна қарор дорад. Агар дар Тоҷикистон тинҷ бошад, дар Россия тинҷ бошад, бо як давлате ҳаст ки дар оҷа нотинҷ аст. Ба ҳамин хотир ҳоло он ки ба розигии як давлат ҳамаи границаҳоро кушода намекунанд. ҳалима нависад: салом ба ҳама муҳоҷирони тоҷик, аллоҳ ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад. Ман як модари тоҷик ҳастам ва аз шумо хоҳиш мекунам ки яке ягон кас документ меёбад, фамилия, имя, отчество. Ман Гулмуродова Ҳалима соҳибназаров намебошам, ки документҳома дар метро гум кардам. Илтимос, агар касе ки ёбад, ба ҳамин рақамҳои телефон занг занед: +7 930 33 91 826. Резвоншон нависад: барои донишманд буданатон класс мондам, подписатсия кардам. Бародар, удат шавам. ҳазор раҳмати калом. ғулом Дилшод нависад: эй блогерҳо фақат барои класс шида ба дар болои видео граница менависанд. Бародари азиз, ман ҳозир дар шумо як чиза қайд кардам ки барои класс мекунанд, барои дигар мекунанд. Ма агар касе ки аввали ҳами видеоҳои ма дар канали ма обуна шидагӣ боша, яъне ки тақрибан 2 сол шид, дар ана ҳамин тӯли 2 сол ягон блогер ба канали ма кордор шидагӣ нест ва ма ба канали ягон кас кордор шидагӣ нестам. Ба ҳамин хотир ман кор надорам касе барои чӣ мекунад ё ки мара гуфтеста боши. Агар ман бо мегӯям ки ман номи видеора аз даруни ана ҳамин видео интихоб мекунам, як ҷоеша ки мақсад ман ҳамунҷо ягон гапи мақсад ҷалбкунанда гуфтагӣ бошам ва ана ҳамун нома мегирам, номи видео мемонам, аз мавзӯъ берун намемонам ва ба ҳамин хотир хоҳиш мекунам ки видеора то ахира тамошо кунед. Ва як бор дигар қайд мекунам бародар ки ризқи ҳар бандаро худованд медиҳад. Барое ки бисёрӣ менависем ки шумо мақсад аз ҳисоби комментария ва лайку просмотр сум кор мекунед, ин мекунед. охир бародар, як чиза ма бугум, чандин блогерҳоро ма дидагиам, мақсад тамошо мекунам ма видеои почти ҳамаи блогерҳоро. Савол ҷавоб мекунанд, саволшон медиҳанд ки ту дар ютуб барои чӣ кор мекунӣ? Вай мегӯяд ман барои сум кор намекунам. Бародарои азиз, ана ҳар кас чӣ коре мекунад, ман рӯи рост мегӯям, ина ҳар кас чӣ коре мекунад барои сум мекунад. Мисол, агар ман ҳамин ютуб ман шахсан худам ягон фоида набинам, ман ҳамин қадар вақт ман дар ҳаминҷа сарф намекунам. ҳоло он ки мақсад як видео сиёмка карда партофтани ман аз ютуб ман $100 ё ки $1000 наметиҳад. ҳамун қадар пулет метиҳад ки мисол як интернет пулит мумкин шавад, ҳаваям агар шавад. ба ҳамин хотир ризқа худованд метиҳад, ишда кордор нашавед. хубаш, ҳар кас метавонад, касе чӣ хеле мехоҳад кор кунад, гап занад, ош шавад. инҷа боз чандта комментария дига дар мавзӯи границаҳо видеоро ҷамъбаст мекунем бародаро, барое ки як 30-40 дига комментария ҳастаю дар бораи границаҳо савол додагиян, гап задагиян. бародарои азиз, ягон хабар шуд, ягон фармон шуд, ягон қонун, умуман ҳар чизе ки нав аз Ҷумҳурии Тоҷикистон
ба имзо мераса ё ки меброяд, иншааллоҳ саломатӣ бошад. Сари вақт видео мекунем, ба ҳамаи шумо пешкаш мекунем. Дар канали Юрист DJ обуна шидана фаромӯш намекунем. хоҳиш мекунам ҳамин видеои маро бигирем, паделитса кунем, то ки дигарорам бохабар бишаванд ва инстаграми мадам бидроем подписатсия кунед, мара дар ӯ ҷараён дастгирӣ кунед. Худованд мо шуморо нигаҳбон бошад, бародарои азиз.